салом дӯстон, айни замон дар назди гардиши Ленинград қарор дорем, ноҳияи Рӯдакӣ. Дар инҷо худи гардиши Ленинград, болотар гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе. Аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 8 ошшона иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 7 ошшонаш ҷойгир аст. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад. Духонагаи пуррая ба сехонага табдил додагианд бо масоҳати 66.8 метри квадратӣ дар 7 ошшонаи бинои новостройка. Худи бино аз 8 ошшона иборат аст. Дар бино лифт ҳаст дӯстони азиз, ба наздикии лифта сар метиҳанд. Хона чӣ хеле ки мебинед бо хишти пухта ҳамаш. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Хона фавран срочна фурӯхта мешавад. Дӯстони азиз, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. Марҳамат, навормона шур бикунем. Дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад дӯстони азиз. Ин роҳрав аст, прихожа. Дар инҷо ҳоҷатхона. Дар инҷо бошад ҳамом. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва ошхона дӯстони азиз. Чӣ хеле ки дар аввал қайд кардем, духонага сехонага кардагианд, аммо шумо метавонед аз нав вай кунед дӯстони азиз, ба духонага табдил тиҳед хонаро. Марҳамат, навормона шурӯъ мекунем. Ин ҳоҷатхона. Ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. Тирезаҳои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунанд. Марҳамат. Чӣ хеле ки мебинед, бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ умуман мушкил нест. Маршруткаҳо, автобусҳо, таксиҳо ҳамашон зиёд мебошанд дӯстони азиз. Ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи Рӯдакӣ маршрут, воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ бениҳоят зиёд аст дӯстони азиз. Ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Ин бошад сеюм ҳуҷра. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввалин навор қайд кардем, духонага сехонага кардагианд. Агар мисол шумо оилаи серфарзанд бошед, метавонед ҳамин хел проекта монед дӯстони азиз. Дар ин ҳолат дута ҳуҷра масоҳаташон каме майдатар мебошанд. Агар махлултон бошад, марҳамат, ҳамин хел метавонед хонаро харида таъмир кунед. Агар хоҳед ки духонагаи пурра бошад дӯстони азиз, ҳуҷраҳотон калон бошад, метавонед аз рӯи нақшаи аслии ҳамин хона кор кунед. Чӣ хел дар инҷо дар мешавад дӯстони азиз, ҳамаи мана ҳамин дар инҷо дар мешавад, ҳамаи мана ҳамин ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва аз ин тараф дӯстони азиз маҳкам мешаваду ин тирезаи ошхона мешавад дӯстони азиз. умедворем ки проекти хонаро фаҳмиден. Агар нафаҳмидаги бошед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед. Хулоси гап, ҳам хел сехонага метавонед қабул кунед ё ин ки метавонед ба проекти аслиш баргардед. Ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. Дӯстони азиз, соҳиби ҳамин сехонага боз якта дигар якхонага доранд, ки нархи ҳамон якхонага ҳамагӣ 243 000 сомонӣ мебошад. Оиди ҳамон якхонага метавонед ба соҳиби хона занг зада пурсон шавед. Нархи ин сехонагаро бошад ҳозир ба шумо мегӯем. Дар инҷо ҳамон нархи хона бошад 375 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ, фавран срочна фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.